Тоҷике ки айномуси худаш ҳимоят карданаш мардаки доғистония намедонам чичена ба корча зад кушт. Мора ҳарчи беномусу шармандаву беору кардагай мардои тоҷики худмон кардагай мо занакои тоҷика неки аке гӯш ки ман намедонам то ки чи то ман як борам конфликти тра қади шонемси дидам барои 25000 мардака дар тамоми ҷо гирифти шармандаш кади ози хесеса гуфтеса ки шумора ҳарчи кадай беномусу так дали занакои тоҷика меги майла хита бугӯй бо ман мегӯ майла хидаш хича мега кордоруш нестам тосто ту меги ки духтарои тоҷика занакои тоҷика ҳарчанд беномус кадай мардаки тоҷик кадай дам та биги та гиҷо медони ки чико кадай ки чико накадай ухи то чӣ мисолай тани ҳамаи занако гап зеси занакои баномус дар назди шавҳарошонанд духтарои баномус дар хонаҳошонанд дар пеши падару модаршонанд то што номус шуморо як кас як чӣ мекуна ин маънаи ӯро надорад ки ҳамаи мардакои тоҷик ҳам халай ай номус гав мезанӣ дар инстаграму дар тикток дуромада любой намуд миллат ба чақати гав мезаде тикток да эфир мекарди номус намегуфте ози хеси хтуна кино кадесе кинокомедия кесе бо меги мардакои тоҷик мора ҳамин кора кадай шуморо ҳеҷ камхалӣ кадагӣ несай ҳар кас дар номуси худаш отвечат мекуна то што ту худат номуси худа қапида натони мардаки тоҷики ҷани причомай